ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида мешавад. ҳар як нафаре ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва ба духтури дандон ниёз дошта бошанд, агар ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. И духтури дандон бародари тоҷикай айном юристи ҷай муроҷиат кун скидкат мекунад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристи ҷей. Видеои имрӯзаи мо якчанд ахборотҳои нав пешниҳоди шумо гардонидан, ба ҳамин хотир то охири видео бо диққат гӯш кунед ва аз хабарҳои имрӯза ҳаматон бохабар бошед. аввалин ахбороти мо оиди дастгир намудани 6 зани ҷавон дар шаҳри Душанбе дар яке аз клубҳои шабона. ҳозир мо нусхаша мехонем, бо диққат гӯш кунед. раёсати вазорати корҳои дохилии Душанбе навори зандозании 6 зани ҷавони аз 19 то 25 соларо дар клуби шабонаи Авра нашр кардааст. онҳо ба ҳамдигар танҳо барои он ки нафареашон вақти рақс бо китф ба дигаре расидааст дарафтоданд. раёсати вазорати корҳои дохилӣ мегӯяд, ин қобил номи занро доғдор мекунад. гуфта мешавад, бо сабаби ночиз ба ҳамдигар дарафтодану тартиботи ҷамъиятиро вайрон карданд. сабаби муноқишаи мазкур расидани китфи яке ба китфи дигаре дар вақти рақс ва ба ин тартиб халал расонидани ба истироҳати ҳамдигарӣ унвон гирифтааст. дар ин замина номбурдагон ба ҳамдигар дарафтода бо мушту пой ва зарфҳои шишагин якдигарро латукуб мекунанд. нисбати ин гуна шахсиятҳое ки ба авбошӣ яъне ки тартиботҳои ҷамъиятиро вайрон мекунанд, кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон дар моддаи 237 гуфтагия, яъне ки ҳамин кирдоре ки айни ҳол мо хондем ва ба шумо гуфтем, ана ҳамин 6 зани ҷавоне ки дар клуб ба вуқӯъ овардан, мутобиқи кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон моддаи 237 қисми 2 ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида мешаванд. яъне ки дар моддаи 237 кодекси ҷиноятӣ дар бораи авбошӣ яъне тартиботи ҷамъиятиро вайрон кардан омадагӣ ҳастай ва дар қисми дуюмаш бошад ҳамин гуна шахсиятҳое ки мо ном бурдем ба ҷавобгарӣ кашида мешаванд ва аз озодӣ ба муҳлати аз 5 то 7 сол маҳрум карда мешаванд. давоми нусхаро мехонем, гӯш кунед. нисбати ҳамаи боздоштшудагон тибқи талаботи моддаи 237 қисмҳои 2 ва 3 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон авбошӣ дар ҳайати гурӯҳӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда мавриди тафтиши пешакӣ қарор дорад. навор ва аксҳои ин гурӯҳи боздоштшударо раёсати вазорати корҳои дохилӣ нашр кардааст. ёдрас мешавем, қисмҳои 2 ва 3 моддаи 237 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон аз 5 то 7 соли зиндониро пешбинӣ мекунанд. яъне ки дар моддаи 237 қисми 2 ва қисми 3 авбошӣ дар ҳолати гурӯҳӣ нашр шидагиай. дар ҳолате ки гурӯҳӣ шид, аллакай бо ҷавобгариш дар назди қонун вазнинтар мешавад, яъне ки ба ҳамин хотир дар қисми 2 ва қисми 3 ҷойгир кардагӣ ҳастанд. каме аз навори ҳамун ҳодисара монтажёри мо ҳозир пешниҳоди шумо мекунад, тамошо кунед. ахбороти дуюми мо оиди як ҳавопаймои дигар ба садама дучор шуданаш нусхаша мехонем, гӯш кунем бо диққат. дар Бразилия як ҳавопаймо бо футболбозони клуби Палмас ки дар дивизиони 4 бозӣ мекарданд ба садама дучор шудан, менависанд дар ахборот. бар хабари манбаъ, сукути ҳавопаймо дар минтақаи шаҳри Порту, Бразилия замоне рух дод ки тими футболбозони Палмас ба мусобиқа бо дастаи Вила Нова Гаяния парвоз мекарданд. манбаъ меафзояд, дар дохили ҳавопаймо 6 сарнишин аз ҷумла 4 футболбоз ва президенти клуби футбол Лукас Мейра қарор доштанд ва нафаре аз онҳо зинда намонданд. сину соли футболбозон аз 23 то 28 соларо дар бар мегирифт. ва ногуфта намонад ки тими клуби Палмас соли 1997 таъсис ёфт ва футболбозони он дар дивизияи 4 Бразилия бозӣ мекарданд. мегзарем ба қисми ахбороти сеюм оиди дастгир намудани як ҷавон барои ташкил кардани фоҳишахона дар шаҳри Душанбе. вақтҳои охир аллакай мо чандин бор аст ки дар ин маврид видео мекунем ва пешниҳоди шумо мегардонем ва маълум аст ки ин кирдорҳо дар шаҳри Душанбе ва берун аз Душанбе вақтҳои охир бисёр шуда истодааст ва мо тарафдор ҳастем ки ин гуна шахсиятҳоро дастгир кунанд, дар назди қонун
ба ҷавобгарӣ кашида шаванд. ҳозир нусхаша мехонем, гӯш кунем. ба иттилооти дафтари матбуоти Вазорати умурии дохилии Тоҷикистон, ҷавон дар хонаи иҷора гирифтааш фоҳишахона ташкил карда, аз марду зане ки ба хонаи ӯ барои алоқаи ҷинсӣ меомаданд 150 сомонӣ мукофотпулӣ мегирифтааст. тибқи иттилои манбаъ, зимни баргузор намудани чорабиниҳои оперативи ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони милитсия, ҷавони 22-солаи сокини шаҳри Душанбе бо гумони ташкил ва нигаҳдошти фоҳишахона дастгир карда шуд. ёдрас мешавем ки тибқи қонуни нав дар ҷумҳурии Тоҷикистон шахсоне ки ба ташкил ё нигаҳдошти фоҳишахонаҳо инчунин далагӣ машғул мебошанд, аз ҳуқуқи падарӣ ва модарӣ маҳрум мегарданд. бародарони азиз, мо якчанд рӯз пеш қабл як навор пешниҳоди шумо гардонидем ва дар он навор қайд кардем ки як қонуни нав дар кодекси оилаи ҷумҳурии Тоҷикистон ба имзо расид ки махсусан тааллуқ ва дахолат дора ба ин гуна шахсиятҳое ки хонаҳои истиқоматии худшона ба фоҳишахона табдил медиҳанд ё ки ягон ҷора ба иҷора мегирану уҷара ба фоҳишахона табдил медиҳанд, новобаста аз ӯе ки вай ҷинси мард аст ё ки ҷинси зан. ҳар нафаре ки ба ин кирдор, ба ин амали бад ва ифлос даст мезана, мутобиқи дар кодекси оила моддаи нав ҷорӣ кардашон аз ҳуқуқи падарӣ ва модарӣ маҳрум карда мешаванд. мисол мегирем, агар зан хонаи истиқоматии худша ба фоҳишахона табдил медиҳад ва агар ки зан фарзанд дошта боша, дар ин ҳолат зана аз ҳуқуқи модариш маҳрум мекунанд ва фарзанд ба тарбияи падараш мегзарад ва дар ҳолате ки агар падар надошта боша, тифл ба парастории давлат вобастагӣ мешавад. ва боз мегирем, агар дар ҳолатҳое ки мард ҳамин гуна кирдорҳоро ба амал биёра, дар ин гуна мард ҳам низ аз ҳуқуқи падарӣ нисбати фарзанди худаш маҳрум карда мешавад. мегзарем ба қисми ахбороти навбатӣ оиди дастгир намудани як зани дигар барои шантаж кардан. чихеле ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон кодекси ҷиноятӣ нисбати ин гуна шахсиятҳое ки шантаж мекунанд, шаъни шарафи як каси дигара пас мезананд ё ки як каса беобрӯ мекунанд, як моддае дар кодекси ҷиноятӣ муқаррар шудагӣ ҳастад. ва ҳозир мо нусхаи дастгиршударо мехонем, бо диққат гӯш кунем. ба иттилои дафтари матбуоти ин ниҳод, зимни баргузор намудани чорабиниҳои оперативи ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони милитсия, зани 32-солаи сокини ҷамоати деҳоти Чорчуқи шаҳри Исфара ҳамчун гумонбар дар содир намудани ҷинояти тамаҷҷӯӣ дастгир карда шуд. гуфта шудааст ки зани мазкур соли 2016 бо марди 32-солаи сокини ҷамоати деҳоти Чорчуқ шинос шуда, барои паҳн накардани маълумотҳои бадномкунанда аз ҷабрдида ба маблағи 22824 сомонӣ талаб намудааст. таъкид намуданд ки номбурда санаи 21 январи соли 2021 дар ҳудуди ҷамоати деҳоти мазкур ҳангоми гирифтани 2750 сомонӣ дастгир карда шуд. дар ҳоли ҳозир ба иттилои манбаъ нисбати гумонбаршаванда парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 250 қисми 1 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз карда мешавад ва тафтишот идома дорад. яъне шахсиятҳое ки ба ин кирдорҳо даст мезананд, новобаста аз ӯе ки мард ҳастанд ё ки зан ҳастанд, дар назди қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон бояд ба ҷавобгарӣ кашида шаванд мутобиқи моддаи 250 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон. ва ин зане ки мо номбар кардем, ном гуфтем, ин зан мутобиқи моддаи 250 кодекси ҷиноятӣ қисми 1 ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида мешавад. дар қисми 1 ин модда аз озодӣ маҳрум кардан омадагӣ ҳастай аз 5 то 10 сол. бародарони азиз, видеомона ҷамъбаст мекунем. узр ки мо имрӯз саволҳои шуморо ҷавоб надодем ва иншааллоҳ худо розӣ боша барномаи оянда ба саволҳое ки равон кардагӣ ҳастем ҷавоб мегардонем. ва ин чизҳое ки мо пешниҳоди шумо гардонидем хабарҳои имрӯза буданд, яъне ки хабарҳои нав буданд. агар низ саволҳои нав дошта бошед, дар инстаграми ма ё ки дар поёни ҳамин видео комментарияда саволҳои худтона равон кунед. дар канали Юрист TJ обуна шудана фаромӯш намекунем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.